дарду ранҷ ва маризӣ шуморо азият медиҳад. Аз уҳдаи ин кор асосгузори неосуфизми илмӣ доктор Маҳмуд Кабирӣ ба осонӣ мебарояд. Табобат бо назораи исми Худо тавассути радиобарнома, дискотерапия, иммунотерапия, энерготерапия, психохирургия, таъбири хоб бо таҳлили равонии услуби шарқӣ, психоанализ ва машқҳои рӯҳии соликист. Зиёда аз 60% дар саломатии худ беҳбудӣ дидаанд. Як сол шуд ки ман аз бехобӣ танқисӣ мекашидам. Худо ба шумо имрӯз 3 рӯз шуд хубам бурд истодам. Маҳмуд Кабириро раҳмат мегӯям ки бемории гурда дил доштам, хеле азиятҳо мекашидам ва ҳаминаш ба ман ҳайронам ки ин кас бе ҷарроҳӣ, бе сӯзандору ҳамин бемориҳо аз ман бартараф шуд. Умедворам он усулҳои табобатие ки мо пешниҳод кардаем дар оянда ҷаҳонгир хоҳанд шуд. Суроға шаҳри Душанбе маҳаллаи 102 кӯчаи Нусратулло Махсум дар бинои маркази савдои Афшин дастимоне дасти Луқмони Ҳаким.